сафия духтари амирҷон сафаров ба майдони футбол барои он омадааст ки ба падараш нерӯ диҳад бозии ӯро ҳаводорӣ кунад. падари сафия бозигари дастаи равшани кулоб аст. дар ин ҷо ҳам равшан бо истиқлоли душанбе рӯбарӯст. сафия падарашро ба гол задан ташвиқ мекунад. мухлиси уст ки амирҷон дар дақиқаи 58-ум тӯбро вориди дарвозаи истиқлол кард. духтар мухлиси падар аст. ин хело рӯш ва хело нерӯ мебахшад барои футболбоз ки духтараш мухлиси падараш аст. дастаи истиқлоли душанбе қаҳрамони чангкаратаи тоҷикистон аст. равшан дар бозии аввал дар варзишгоҳи худ истиқлолро бурид. мураббии истиқлол на ҳунари дастааш балки бадии майдонро сабаби шикаст донист. аммо дар се бозӣ ва дар майдонҳои гуногун низ истиқлол натавонист равшанро шикаст диҳад. бозингарони равшан мегӯянд ки ҳамеша омодагии ҷиддӣ мегиранд. хуб медонистем ки истиқлол ду бозӣ пайҳам бои дудагӣ аст, бо тайёрӣ хуб мебарояд ба муқобили дастаи равшан. мо ба ин нигоҳ накарда тайёрӣ хуб дидем, бачаҳо ҳама тарафа тайёрӣ хуб диданд. равшан мухлисонашро шод мекунад. 6 май низ мухлисони равшан мисли имрӯз шодӣ доштанд. он рӯз равшан суперҷоми тоҷикистонро бурида буд. раҳбарони даста ҳам гуфтанд ки дар бозии навбатӣ онҳоро 5000 мухлис дастгирӣ кард. аз ин 5000 хурдтарини онҳо духтари амирҷон сафаров будааст. акнун равшан мисли солҳои пеш шаҳоматашро бармегардонад. шаҳоматеро ки солҳои пеш аз даст дода буд. маҳмудҷон раҳматзода, озодӣ, душанбе.